Хонум духтур, хонум духтур. Зудтар! Роҳ диҳед, лутфан роҳ диҳед. Роҳ диҳед, роҳ диҳед. Хонум ҳамшира. Ман дар ин ҷо ҳастам. Зуд фишори беморро санҷед. Хуб, ҳозир мебинам. Чашмонашро кушод. Ӯ чашмонашро кушод. Бемор ба худ омад. Духтарҷонам. Зудтар! Хуб шудааст. Духтарам. Хоҳиш мекунам. Назлӣ. Хоҳиш, берун бароед. Фаҳмо, ман дар ҳамин ҷоям, хавотир нашав. Фаҳмидӣ, духтарҷонам? Шеро кист? Медонед? Аз шумо мепурсам. Шероро медонед? Не, намедонем. Аниқтараш ман намедонам. Модоме ки намедонед, ман ба шумо мегӯям. Шеро мутахассис дар масъалаи омода намудани бомб аст. Агар шумо ақлатонро дуруст кор фармоед, пас барои гурӯҳ одами даркорӣ мешавед. Мо шуморо ба назди Шеро мебарем. Шеро шуморо таълим медиҳад, шуморо одам мекунад. Ин ба шумо писанд аст? Албатта. Олӣ. Ин тавр бошад, бо ман биёед. Драган бениҳоят олӣ баромад. Барои ту беҳтаринашро омода намуд истодам. Воҳима накун, Шеро. Ту танҳо бомбаро болои дрон гузоштаӣ. Аз ин суханат ман меранҷам. Ман онро ба осонӣ намондаам. Фикр мекунӣ ки ин осон аст? Агар ягон каси дигар аз ман беҳтараш омода кунад, ман гап надорам, лекин ин ҷо аз крам вобаста аст. Ту танҳо координатро мегӯӣ. Ӯ худ ба он ҷо расида метаркад. Хуллас, бам. Ин таврашро касе омода карда наметавонад. Инро танҳо ба мо омӯзонидаанд. Медонам, медонам. Мо ҳам аз барои ҳамин бо шумо кор мекунем. Хайр, ягон аблаҳи узви даста онро истифода бурда метавонад. Хавотир нашав, ман ҳамашро меомӯзонам. Ман фармудам ки ба ман одамони навро оранд, одамоне ки дасташон силоҳро дошта метавонад. Гӯш кун, Шеро, ин амалиёт барои ман бениҳоят муҳим аст. Мо ҳамлаи густурда анҷом медиҳем. Мо бояд кишвари онҳоро ноором созем. Оромии онҳо ки рафт, пул худ меояд. Фаҳмо? Хавотир нашав, қассоб. Ҳамааш таҳти назорат аст. Олӣ. Бале, барои ҳамлаи густурда анҷом додан ба ман таҷҳизоти парвозкунандаи бесарнишинӣ бо қувват лозим аст. Хавотир нашав, ман фармудам, ба ту меоранд. Чунон моҳирона омода кун ки касе беҳтаринашро надошта бошад. Дигар ҳар чизе ки хоҳӣ ман ба ту медиҳам. Саломатиятро мехоҳам. Хато мекунӣ. Саломатии худатро, саломатии худатро бихоҳ. Майлаш. Дар варақаи шахсият ҷиноятҳои зиёдро мебинам. Таҳдид, шантаж, ярадор намудани инсон. Ту чӣ кор кардӣ? Қонунҳои Туркияро яке паси ҳам зери пой кардӣ. Гӯш кунед, хонум прокурор, ман инҷо чун ҷабрдида омадам. Инро ман ҳал мекунам. Кӣ ба амбор омада буд? Гуфтам кун, надидам, намедонам. Ту душман дорӣ? Бо касе якдигар нофаҳмӣ кардаӣ? О, хонум прокурор, ман чунон душмани зиёд дорам, ки мисли оби баҳр зиёданд. Дар ҳама ҷо душман дорам. Даҳонатро пӯш. Инсон бар ин ҷавоб деҳ вақте савол додам. Хонум прокурор, шумо ба ман чунон фишор оварда истодаед, ки гӯё ман ҷинояткор бошам. Шумо бояд онро ҷӯед, ки ба ман чунин гуна амали ғайриинсониро раво дидааст. Ту ба ман кор карданро ёд медиҳӣ? Тавба гӯед, прокурор, гӯё ки ман гунаҳгор бошам. Бас! Умар Гунейро мешиносӣ? Киро? Ё Явуз Карасуро? Тавба, Явузаш кӣ? 10 рӯз пеш мавриди суиқасд қарор гирифта буд. Ба ӯ шифои комил мехоҳам, вале ман инҷо чӣ алоқа дорам? Ин ба ту алоқа дорад, ки мепурсам. Чӣ гуна алоқа? Ҳоло ба ин ҳам навбат мерасад.